дӯстони азиз, барои билетхарид танҳо инами рақамда нависдан дар кораи WhatsApp дар ҷавоб метиҳанд ва ними билетҳоро аллакай мо фурӯхтем. Насиб боша билетҳо тамом шавад, тезтар бозӣ сар мешавад. тамошобино 22 март ва имрӯз ман тасмим гирифтам ки корҳои хоҷагӣ қати худам сар мекунам. Короче, корҳои хоҷагиро калимаи русӣ истифода мебарам, мегӯям ҳар дафъа бо истифода мебарам. Баблот мо сар мешавад. Ай барсик, ай барсики хубак, барсики нодида мехаш. Мо характеристикаи ира медонем. Ма чикор карданем? Ма гулома ая ҷои дига гирифта ҷози шинонданем. мозе барсик тра нагуфтам. Дафшав тра нагуфтестам. ҳар душам барсик ном дорам. осугур. Эй, ҷа биё. Ма барсик тра нагуфтестам. Тра нагуфтестам. Эй, ма ҷа биё. Тра намегу. ҷаска мекап дай мешинем. То омадани ана барсик. Буши. Та болои стол неох. Ана омад. Айсу биё. Барсик ҷа биё. Ҷа биё барсик. Бинем та чанд сол шид на. Амиглора. дӯстони азиз, ана миглора. Ма усолам ҷада шинондум ҷои безеб. Инай гулчакуро бинед. иҷра барсиков мепаран, ҳамаро мешканан, чизе ай боло биёван ҳамҷа меоран. нигоҳ кунед, носки овардиам, банд овардиам. попширам буд, ман наовурдум. миглора ман дига ҷо бурданем. шефи ҳавлӣ соат 8 чанд дода. шефи ҳавлӣ гаштаста. барсик нарав ҷо. нигоҳ кунен, мо поёни ҳавлӣ омадем. даиҷа чӯ ай ҳами баҳори ай чумо аз тоирамо 18 дуран кай моёра мебурем медурорем. дилафрӯз омада гриби чи неомадама. ой куҷои гриби кай буд борон? кадом сол? ё дуруғакиам. девонаеро хири мемри. червичноян ино бо. барсик мемри ё не? барсик даже намехӯра хеле грибира. ту девонаи. нум хеле анги хучи. домикайку. ай омадаги ҳеҷ некем ҷо мо порядка кунем. дарахтаро шинонда будем. хай мерем грибочки. рафт лаълиш да дасташ грибочки наёфта. ва тамошобино, ман саҳар омадам қачимо гав задам, ина шукуфта буд. уже оли обед даст шукуфтай. чихе зур гили немиси шукуфт. ира даётон боша, агар ай германия пиёзакуро оварда будам ку ҳамна чихе зур. барои чӣ ма ҷо иноро алиш мекунем? оҷо бассейн сохтистем ку инаҳа бассейне ки канде мошуд зимистон сар шуд. мо ҷо бассейн ки месозем, ино ҷо ҳамаш симент мешавад. иноро оҷо усу бурдан дар кора.
дайҷа мо иқа саҳнача кардем ва иқа порча-порчаҳоша мепартом. Шумо тамошо кунед ки чӣ хел мо сёмка кардем. Бидро и омад биё бушида пеш хола ихе омад ку ту ихе мебиёй ира ихе видео мекунӣ фаҳмидӣ диди чӣ хел рӯшан омадиста хола влевлиғлавлуғ дырдан холара мекунӣ иҷа биё ман нишонтиём холара кади анами ихе бояд анами курпача натова фаҳмидӣ анами хола това ҳозир аввал зида ту холара видео мекунӣ ки ман хуб ҳавас телевизор тамошо дорам ва пауза мекунӣ бо ихе наврӯза нишон метӣ изе нигоҳ ку чӣ хел нишон метӣ ана ихе не ани бозор това анами ихе фаҳмидӣ ҳозир ту фақат ҳамин گل میچینیم به گل نفسه چیکار میکنیم واسه ما تدا میگم ششلی بخواب گیتاره را نچی در خود داره کارتون بس ستور کجا مرس اول پرست او خفر تو ده همون جا خیلی تاچ نکلی که خانده آمده سه تاچ نخواه چیکار میکنیم بخواب پابل به نفس یه 2 minut запись когда я общий манжа мегӯяд ҳаминҷа ман бояд ҷудо шавам барои побелаш гуфте филма гирифтесаам сериала вайрон кардам мегӯям нахуб барои побел ҷудо шая шуд мега биё анде ҳамин сериал тамом шавам ман ҷудо мешавам анде побелам кунам биё زور یعنی زندگی شده توفلوی ناو خردگی اوچم درست بس با میدارم پوبل یاشته دیگه مرا کی میخره توفلی